Ассалому алейкум, дустон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Дар ягон ҷо ба 1060 лайкро зер кунен, мо бошан наворро оғоз мекунем. Дустон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат, шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбешшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. Худи ҳозир ба номерҳои дарӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо ба Конор Макгрегор маслиҳат дод ки муҳорибаи навбатиашро зидди Тони Фергюсон гузаронад. Барои Макгрегор рақиби хуб Тони Фергюсон аст. Ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи хуб барои Конор аст. Макгрегор набояд ки зидди рақибони топ ҷангад, чунки ӯ боз зарар мебинад. Албатта ки Конор хеле машҳур аст ва ба ӯ любой рақибро дар вазни сабук ё ним миёна дода мешавад. Аммо ба фикри ман, ӯ бояд ки ҳадди ақал як ғалаба ба даст биёрад, гуфтааст Сехудо. Дӯстон, дар ҳақиқат идеяи хуб байни Тони Фергюсон ва Конор Макгрегор чанд сол мешавад ки бадбинӣ аст ва ҳар дуяшон қариб ки дар як мавқеъ қарор доранд. Конор баъди осеби вазнин бармегардад, аз Тони Фергюсон боша баъди нокаути вазнин ва ман фикр мекунам ки ин муҳориба барои ҳарди ҷангуаро шанси хеле хуб барои баргаштан аст. Чемпиони UFC дар вазн ним миёна Камаруддин Усман гуфт ки осеби ӯ соз нашуд ва шояд ки табобати ӯ то як сол идома диҳад. Ман умедвор будам ки табибон ба ман мегӯянд ки осеби ту хуб шудааст, аммо ин кор нашуд ва онҳо ба ман гуфтанд ки осеби ту хуб нашудааст. Аз ҳамин сабаб барои худро барқарор кардан ба ман вақт лозим мешавад. Агар ки ман ин осебро то охир табобат накунам, пас метонам ки як солро аз даст диҳам ва ё ҳатто аз як сол зиёдтар. Аммо ман карьераи худро эҳтиёт мекунам. Барои ҳамин ман намешитобам, гуфтааст Усман. Ва дӯстон, баъди ин суханҳои Камару Усман, овозаҳо пайдо шуданд ки UFC мехоҳад ки то бозгашти Усман муҳорибаи Ҳамза Чимаев ва Леон Эдвардсро барои камарбанди муваққатии вазни ним миёна ташкил кунанд ва ғолиби ин муҳориба баъд бо Камару Усман вомехӯрад. Чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки агар Чарлз Оливейра Ислам Махачевро шикаст диҳад, ӯ барои қасд гирифтан ба қафас бармегарда ё не. Мо бо Ислам аз хурдсолӣ дар таги дасти падари ман тамрин мекардем ва баъд карьера любителии худро оғоз кардем. Баъд ба варзиши касбӣ омадем. Мо бо Ислам ба ин кор аллакай аз 20 сол зиёд мешавад ки машғулем ва мо якҷоя дар греплинг, самбо ва муҳорибаҳои омехта қувваозмоӣ кардагием. Дар ҳамин муддат Ислам Махачев аз 300 муҳориба зиёд гузарондааст ва ман кам шахсонеро дидам ки Исламро шикаст дода тавонистанд. ӯ дар ҳамаи ҷо зидди рақибони худ бартарии калон дошт. Барои ҳамин, агар ки Чарлз Исламро шикаст диҳад, мо эҳтироми худро ба ӯ мерасонем. Албатта, агар ки ин кор шавад, ман худро хеле бад ҳис мекунам. Аммо одамон набояд гӯянд ки Ҳабиб бармегардад. Илтимос, маро ба ҳоли худ гузоред. Бигзор ки ин шахсҳо ҷанганд. Ҳозир дигар давр аст, дигар ҷангуарон ва онҳо ҳар дуяшон дар қуллаи баландии карьераи худ қарор доранд. ва мо бояд фаҳмем ки кадоми аз онҳо беҳтарин ҷангуари вазни сабук дар ҷаҳон аст. Чарлз Оливейра ё ин ки Ислам Махачев, гуфтааст Нурмагомедов. Дӯстон, ман фикр мекунам ки суханҳо оиди бозгашти Ҳабиб боз чанд соли дигар давом медиҳад. Аммо имрӯз мо шояд ки ҷавоби аниқ гирифтем. ҳатман фикр ақидаатонро нависен дар канал обуна шавен то боздид хонобуду сарбаланд бошен дӯстон.